салом бинандагони хабар-теҷиб. Азиз Набизода, муовини мудири оҷонсии ҳавонавардии шаҳрвандии Тоҷикистон, мегӯяд дар доираи чорабиниҳо алайҳи коронавирус феълан парвози ҳавопаймоҳо аз душанбе ба 3 кишвар қатъ шуданд. Набизода мегӯяд, мақомоти ҳавонавардӣ дар асоси дастури ҳукумати Тоҷикистон табдилҳои саривақтӣ андешида назоратро дар фурудгоҳҳои байналмилалии мамлакат пурзӯр гардонидааст. ӯ зикр намуд, ки аз 26 январ парвозҳои ҳавопаймоҳо байни Тоҷикистону Чин, ки аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймои Somon Air ва Kitai Gones Airways қатъ гардидааст. Инчунин аз 20 феврал парвозҳои ҳавоӣ дар масири Душанбе-Машҳад, Теҳрон, Душанбе-Бишкек, ки ҳафтаи 2 маротиба аз ҷониби ширкат ҳавопаймои эронӣ сурат мегирифт, манъ гардид. Манбаъ афзуд, ки бо дар назардошти бо қайд гирифтани ҳолати сирояти коронавирус дар Афғонистон, ширкати ҳавопаймои Kam Air Афғонистон низ аз 26 феврал парвозҳо дар хатсайри Душанбе Кобул муваққатан қатъ намуд. Набизода таъкид намуд, дар фурудгоҳҳои байналмилалии Душанбе ва Хуҷанд аз ҷониби марказҳои тиббӣ, фурудгоҳҳо ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурӣ бункҳои тиббӣ, нуқтаи санитарӣ, карантинӣ ташкил гардиданд, ки дар онҳо дастгоҳҳои фосилавӣ, тепловизор ва термосканерҳо, ки ҳарорати бадани инсонро муайян менамоянд, гузошта шуданд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо, ки парвозҳо хеле хуб карданд, қатъ намуданд, ки агар не аз дигар кишварҳо меоянд ва коронавирус паҳн мешавад дар дигар кишварҳо, барои ҳамон мумкин нест. шумо чӣ фикр доред? Ҳатман нависед дар бораи коронавирус.